ҳамада салом алейкум бардоро, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам Муҳаммад Шарипов ва имрӯз гап мезанем дар бораи специальни военни оператсия, яъне ки SVO, ки оғоз шуд 24 феврали соли 2022. дар бораи ма чӣ гап мезанам? Аз вақти оғоз шиданаш то имрӯза чӣ тағйирот шид, чӣ фоида овард ва чӣ зарар. Мисол якчанд видео дар бораи и темамо дар пеш кардем ва бисёр одамо гуфтанд ки яъне ки ба фикри мо розӣ нашидан ба хотири оне ки арест кардани Путин и ҳеҷ маъно надорад. Путин тоест ки Россия ҳеҷ вақт бой намета ва и корот ба Россия ягон хел зарар намерасона. Яъне ки ман наметавонам фаҳмида ӯ одамеро ки дар ҳамин кор зарар надиста боша, яъне ки зарари Россияра аз натиҷаи ҳамин чиз надиста боша, ман наметавонам фаҳмида. Ну майли хе, дар ин бора мисол наган ки фақат минусша гап мезанем ки ҳозир реална чӣ тағйирот шид, чӣ фоида ба Россия омад дар натиҷаи ана ҳамин кор ва албатта противоположнишам мегем, яъне ки фоидаое ки дар натиҷа чӣ гуна зарар оварда тунистанд. Дар видеода гуфта будам лайк намонен, гуфти чӣ бармонд, хеле гуфти хеле некарад монен. Ишен мегӯм ки мемонен ё не. Лайка монен, видеора сар мекунем. Ва бардора спонсори имрӯзаи ролик мешава интернет-магазини SM Shop, ки дар инҷа шумо метавонед ашёҳои хеле ҳам басифата ба нархи дастрас бигиред. Футболкае ки ҳозир дар пеши ман мебинед, ҳамаи амино качествои люксае. Яъне мешӯиша, на свет шагун мекуна, на ранг шагун мекуна, на размер шагун мекуна, на ранги автозадагӣ мешава. Яъне ки ҳамкории мо дар якҷоягӣ бо интернет-магазини Саҳобае, ки базаи ӯ дар Москвай. Доставка любой станцияи метро дар территорияи Москва бепулай дигар шаҳрҳо тариқи почта Россия равон карда мешавад ва инчунин ба Тоҷикистон, Узбекистон ва Тоҷикистон. Тамоми каталога шумо метавонед ки дар Telegram канал ё ин ки Instagram бинед, ссилкаҳошон дар якум комментария закрепи шудагиаст ва бо ҳоло аксия рафтеста хабар бигиред. Ҳамаи ана ҳамёра якта футболка на вибр, якта ҷогер тоже на вибр ва якта дига обув на вибр, ҳамагӣ нархи 3500 рубл барои шумо мо пешкаш мекунем. ва ҳамчунин ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит кардаги ба шумо имконият метавад ки дар бурди ҷангвор бозингаро пул кор кунед. Агар угадат карда бутонед пешакӣ ходи бою бозӣ шонад ва фаромӯш накунед, агар қонуни регистратсия карда нишнед, промокоди канала истифода барои ин промокод ба шумо имконият метавад ки то 6500 рубла мувофиқи суми дар балансно мондагӣ ҳам қадар дига бонус биёрем ва ин бонусам монда бозӣ кунем. сар мекунем видеоро. Якум дастовардҳои Россия дар натиҷаи SVO аз 24 феврали соли 2022 то имсола и территорияҳои навай, ки албатта эра ҳис карда ва ҳисоб карда мешавад дар муқоиса ба пурқудрату бақувват будани армияи Россия. Дар натиҷаи ҳамаи кор Россия мегира аз тарафи замини Украина, ЛНР, ДНР, Запорожская област ва Херсонская област. Ва акнун гап мезанем дар бораи оно ки оё чӣ гуна границаҳои нав метавонанд ки сахт бошанд, яъне ки метавонем мо 100%, тоест ки мо не россияно биган ки, тоест россияно ҳам не Путин бига ки ин минтақаҳои ман. Барои он хотире ки Херсонская област баъди оне ки минтақаи Россия шид, нимш бо обратно бо минтақаи Украина шид. Бо нигоҳ накарда ки ҳама мега ки россияно ки аймоа, тоест военниохи ҷа халқа путат карда накор нест. Яъне ки дар асл чизе ки официална Россия мега ин ами хел территорияҳоро аз Украина гирифтагиае, но дар воқеият ин хелай. Яъне ки агар ки мо бигем барои калон шудани замини Россия чӣ қадар калон шид, 79555 квадратни километр дар натиҷаи гирифтани забт кардани ана ҳамин минтақаҳо Россия калон мешавад. Ва мо барои тасаввур кардан бояд ки бифаҳмем чӣ қадар аки Россия калон шид, мо бояд ки ҳисоб кунем общи плошади Россияра ва ина плюс кунем. Яъне ки пеш аз ин общи масоҳати замини Россия буд 17 миллион 125 191 квадратни километр. Агар ки мо дар болои и плюс кунем заминҳои аз Украина гирифтагиара минтақаҳоро 79555 квадратни километр дар муқоиса бо 17 миллион 125 191 квадратни километри будаи худи Россия ним фоиза, яъне ки масоҳати Россия ним фоиз зиёд шуд. Так, ҳакан дар инҷа фикр кардан дар корае ки ба ивази чӣ
0.5% масоҳати Россия калон шуд. Албатта ҳозир дар ҷа пайдо мешаванд бисёр одамое ки географияро хуб мефаҳманд ва мегӯянд ки братан ту манипулятсия кардастӣ. Аз 17 миллион гуфтагии ту дар масоҳати Россия дар ин ҷа 80%ш барои зиндагӣ кардан пешбинӣ шудагӣ нест, яъне ки 20%. Бале, ман медонам ки 20%ш барои зиндагӣ кардан аст. Ва агар ки мо 79555 квадратни километри аз Украина гирифтагиро агар ки мо дар болои 20%е ки аз 17 миллион квадратни километри худи Россия аст плюс кунем 2% мешавад, яъне ки 2.7% аниқтараш 2.7% Россия заминҳое ки барои зиндагӣ кардан ҷобгой зиёд кард. Ва албатта ки дар ин ҷа бод нигоҳ кардан дар кора аз ҷиҳати экономикаш, яъне ки ин заминҳое ки ба даст овардаг Россия чӣ қадар экономически фоида доранд. ва барои иро фаҳмидан мо бояд нигоҳ кунем ки чӣ қадар зарарҳои экономическӣ дар Украина расондаг. Зарарҳои экономикиро дар бораи бойгарии ки аз замин гирифта мешавад ба мисли нефту газ шумо метавонед бинед дар Украина чӣ қадар изҳоротҳо будак, чӣ қадар зарарҳо буд. Лекин ҳамаира бо ба он нигоҳ кардан дар кора ки бисёри қисматҳоиро Украина обратно бо гирифт. Акнун чӣ хеле ки мисол овардем заминҳоро бояд ки аз ҷиҳати экономическишам пример биёрем ки чӣ қадар дар асл аз яъне ки рақам қатъи факти қатъи дар Россия ин коро фоида овардак. Ҳозир ҳисоб мекунем мисол например як қисмша источти ки ин маълумотҳое ки ҳоло мо ҳисоб мекунем и British Petroleum яъне ки ба ҳисоби ин источник запаси угли Украина 34,4 миллиард тонна ва аз ин 22 миллиард тонн яъне ки аниқтараш 21,7 миллиард тоннша армияи Россия мегирад. Яъне ки аниқ шуд барои фаҳмидан ба фоиз 13.5% Россия дар муқоиса аз соли 2021 ба 2023 запасҳои углии худша дар натиҷаи ин спецоператсия зиёд мекунад. Ва одаме ки то ҳамчунин видеоро тамошо кардааст ва пеш аз агар фикр мекард ки чӣ хеле ин Россия ин қадар фоида овардааст, фоидаҳои мақсад территориальни, фоидаҳои финансовӣ дар натиҷаи ин специални военни оператсия, магар ин военни оператсия барои ҳифз кардан аз расширени НАТО набуд. Агар ҳам хеле фикр мекардед хато мекунед. ҳозир далш тамошо мекунед дар бораи расширени НАТО-шам, дар бораи дигаршам ҳамашам ҳаст дар видео ҳамаша гап мезанем. Акнун гап мезанем дар бораи гази Украина. Дар соли 2020 ба маълумоти ана ҳамин источникӣ ки дар борааш гап задем. Дар соли 2020 гази Украина буд 1,1 триллион кубический метр, а ай Россия боша 37,4 триллион кубометр. Ва аз 1,1 триллион кубометре ки Украина газ дошт, Россия 0,2 триллион кубометрша гирифт. Яъне ки дар изофае ки худаш дошт Россия 37,4 триллион кубометр, яъне ки чанд фоиз зиёд шид? 0,6%. 0,6% ҳам зиёд шудагӣ нест. Газе ки ба чанд қадар ҷон бохтани аз одамои Россия, солдатои Россия ба даст овард. Даже 1% ҳам нест. Ва аз ҳамадан муҳимаш баҳри Азов, Азовский море. Ва бисёриҳо мегӯянд ки ин аз ҳамада ҷои муҳимай, асос натиҷаи ҳамаи СФО барои ҳамин буд, сабабаш ҳамаш барои ҳамин буд, тоест ки ин минтақа моро имконият метаҳад ки ҳифз кунем худмона аз тири душман. Намехела? Маладес. Хеле фикр мекунед. Ана акнун мегзарем ба одамо. ҳоло ӯ қадар вақти хуб нест барои ҳисоб кардани аҳолӣ, яъне ки барои перепис населения, барои хехтон мефаҳмем ки чӣ хеле ҳолатай, исш грехтестай, исш мурдестай, исш ҷангда рафтестай ва дигараш. Лекин всё-таки ҳаст источникҳое ки ҳисоб карда мешавад. Якум источник и источники российские ки населенияи Россияра мегӯяд ки аз соли 2022 ба соли 2023 зиёд шид ба 6 миллиону 200 ҳазор нафар, яъне ки дар ҳисоб агар бигирем дар соли 2022 буд 146 миллион нафар, дар соли 2023 шуд 153 миллион, яъне ки 4,2% население зиёд шуд ба источники российский. Ва на он қадар хуб бовар кардан дар кора ва источникҳои давлатӣ дар вақте ки ҷанг рафтест дар давлат. Ва як сабаби дигараш ки ин маълумотро намешавад ки хеле хом ҳисоб кунӣ. Барои чӣ хотири? Барои он хотире ки одамо мераванд, меоянд, дар ҷанг мурдестиянд, гирехтестиянд, территорияҳо иваз шидестай. Аз ҳамин хотир ҳисоби населениям некорректния. Яъне ки аз ин дида
мо бояд дига хеле ҳисоб кунем камтар барои конкретни фаҳмидан. Яъне ки дар умум аз соли 2022 аз 24 феврали соли 2022 то например феврали 2023 агар мо ҳисоб кунем, населенияи яъне ки территорияи Россия 12% зиёд мешава, запаси углаш 13,4%, запаси газаш 0,6%, запаси газшам яъне ки нефтшам зиёд мешава, ҳамин тариқ металлшам яъне ки ёш непонятно чанд фоизи, одамош 4,2%. Бале акун баъзе одамо тамошо мекунанд видеоро, баъд дар комментар менависанд мегӯянд ана диди ту дар видеои пешина гуфтӣ ки Россия пипес шуда. Чӣ хеле пипес шуда? Ин қадар плюси замин буда, ин қадар плюси металлу, нефту, гази дигар шуда. Бале шуда, лекин мо вақте ки як чизро плюс мекунем, бояд ба назар гирифтам дар кора ки ба ивази чӣ ҳамаи плюсҳо ба даст оварда шудагиянд. Агар ки ҳамаи населенияи замин барои таваллуд кардан зиёд мешид, бойгаришон барои природни газ чизо худшон ба худшон природни зиёд мешидан, лекин мо медонем ки ҳамаи ба ивази чӣ ба даст оварда шудагия? Ба ивази марги одамо. Так, население дадаиҷа зиёд ҳисоб мекунанд. Барои чӣ? Барои он хотире ки население ки минтақаҳои дигаре ки ба даст овардан, население уора плюсоват мекунанд. Население худшона минусшона ногуфта ҳоло. Минуси население хитам гуфтан дар кора. Ва аз ҳамада муҳимтараш барои одаморо фаҳмидан оне ки ин қадар арзиши ки ба ивази ҷони одамо будан, ин арзиша ки дод? Ҷанга сарвари давлат кардааст. Так? Магар ин одамои мурдагӣ бачаи холаш буд, бачаш буд, ҷураш буд? Не, халқ буд. Халқе ки мурдак, мисол писари як кас мурд, бачаи хола як кас мурд, ҷура як кас мурд, ҳамон одаме ки наздикош мурдагияй, ҳамин қадар калон шудани замина ҳис намекунад. Ҳамун 0,6% зиёд шудани газа вообще ӯ ҳис намекунад, вай да пашоруш намебарад даже. Но вай ба эвазаш ҷон дод, ҷон. Интерес да кияй? Интерес да болоай. Но фоидара боло мебина, фоидара боло ҳис мекунад. Но халқи оддии ки ҳис намекунад ира мебара. Ин вообще стратегия зура. Риск ма мекунаму, ма риск наметарсиму, лекин агар худам набарам. Зур. Акун то вақти видеоро мо гап задем дар бораи плюсое ки чӣ фоида овард Россия дар натиҷаи SVO. Акун гап мезанем дар бораи минусош. Яъне ки якум чизе ки мо дар бораш гап мезанем онае ки ҳама вақт ира хатари Россия меномидан ва дигар кишварҳое ки ҳамсарҳади Россиян хатари уам то ки ӯ Россияро дастгирӣ кунанд. И чӣ буд? Хатари сахттарин и расширенияи НАТО, яъне ки кушод кардани территорияи НАТО. Акнун нигоҳ мекунем ки дар асл и чӣ гуна действительно хатар дора ва чӣ гуна спецоперасияе ки барои кушод нашидани НАТО оғоз шудагӣ буд, чӣ гуна таъсир расонда тонист ки НАТО кушод нашава ё ин ки кушод шуд ё ки чӣ кор кард вообще спецоперация нисбати ҳамин кор чӣ чорабинӣ кард, чорабиниҳои ҳамун чӣ манфиат овард, чӣ фоида овард. Баъди 24 феврал яъне ки оғози спецоперация, Финляндия ва Шветсия мнение худшона резко дигар мекунанд барои ворид шудан ба военни альянс. Мисол мегирем, Финляндия пеш аз ин специальни военни операция сета сабаб дошт ки ба НАТО ворид нашава. Якум сабаби президентай. мувофиқи конститутсия аз соли 2000 президент худаш наметавонад ки корҳои политикаи хориҷира худаш ҳал кунад. Яъне ки дар инҷа бояд ки правителство галасоват кунад. Албатта ки кори президента яъне ки хулосабарориша душвор мекунад. Президент худаш то ҳеҷ кор карда наметавонад. Дуюм сабабаш, Финляндия медонист ки агар ки ба НАТО ворид шава, ин сабаби ғазаби Россия мешава. Яъне ки действительно аз Кремл метарсид ки ин кора кунад. Дуюм сабаб. Албатта дар ин бора Финляндия намегуфти хеле открита ҳеҷ гап намезада, лекин соли 2005 всё-таки одаме пайдо мешава ки критиковат мекунад правительстворо дар ин бора. Сеюм сабабаш ки чӣ ба Финляндия ворид намешава, и оне ки НАТО ассоциироват мешава ба политикаи хеле ҳам сахти Америка, ки албатта оно мехоҳанд ки дар ин кор худшона куш кунанд. Албатта инҷаш ҳам гуфтан дар корае ки официально намехост ворид шава бо НАТО Финляндия, лекин неофициально армияи худша роҳӣ мекард барои дастгирӣ кардан бо Афғонистону, Босния ва дигар ҷоҳо ки дар уҷа ӯ дастгирӣ мекардан НАТОро. Яъне ки як тараф бигирем, агар дар инҷа Финляндия Кремла издеваться кардагия, яъне ки по сути, чтобы ки
ма дар НАТО ворид намешавам барои он хотире ки Кремл асабӣ нашава, ғазабӣ нашава нисбати ма, не ки армияи НАТО-ро дастгирӣ мекард дар ҷойҳое ки афсарошароӣ мекард. Ва сабаби аз ҳамада муҳимаш и галасават кардани одамо буд, яъне ки апроси халқда муҳима, яъне ки ягон корои внешнии политика дар давлатҳо хеле ҳам ғайриоддӣ метава, но муҳима голоси одамо. Ва дар давоми 20 сол голоси ки халқ мехост ки ба НАТО ворид шава аз Финляндия аз 14% зиёд намешид. Албатта ки то 24 феврали соли 2022 ки одамое ки мехостанд ворид шаванд аз 53% ба 78% мераса. яъне ки худи населен даже мехоҳад ки ба НАТО ворид шава аз ин кишвар. Финляндиё тамошо мекунанд ҳолата чӣ кор кардааст Россия бо Украина ба ким кадом сабабҳои номаълум давай ворид мешем мега. Яъне ки по сути бести ҳисоб кунӣ коре ки СВО, яъне ки специальная военная операция ки баргузор гашт то ҳоло рафтеста ба хотири оне буд ки Украина ба НАТО ворид нашава, яъне ки территорияи НАТО расширид нашава. Лекин ҳамин кор сабаб шид ки аллакай дигар кишварҳо вориди НАТО шиданд. Парадокс шида. Боз бисёр одам мегӯянд политика, мисол политика не, шумо тамошо кунед ки галасавани халқ иҷода халқи худи Финляндия ҷо галасават кардан барои ворид шудан ба НАТО. Акт. Мы хотим быть уверены, что русские больше никогда не будут воевать на финской земле. Таким образом, мы вступаем в НАТО согласно статье 5 Вашингтонского договора, чтобы обезопасить себя и убедиться, что у нас есть поддержка со стороны наших союзников. Яъне ки коре ки Россия кард о хатар дидан барои худшон халқ именно то вақти монтажи видеора Финляндия аллакай ворид шуд. Ҳамин хел ҳолат рух мета бо Шветсия ки шведоам то ҳамин қадар вақта то вақти оғоз шудани ҳамин ҷанга то соли 2017 кам буд одаме ки мехост ки ба НАТО ворид шава именно аз халқ. А баъди 24 феврали соли 2022 64% мераса голосҳои халқе ки мехоҳанд ба НАТО ворид шаванд, яъне ки худшона ҳифз кардан мехоҳанд. Во дар муқоиса ба дигар населенияи дигар кишварҳо, баъзе кишварҳо, яъне ки аниқтараш дида халқ политикаро мефаҳма, халқ интересоват мекуна, халқ нигоҳ мекуна чӣ гап шудааст дар дунё. Яъне ки даҷаша бо аниқ карда гуфтан дар корае ки ҳозир мисол пропагандаи Россия онеро мега ки мега инадиден Финляндия, ина Шветсия, ина ё ҳам дохил шидан, ҳама то чанди зиёд шудааст, мо бояд ҷанг кунем. Не, иҷоша ихе гуфтан дар корае ки сабаби ки ин ду кишвар мисол например мегирем ба НАТО ворид шудан маҳз специальни военная операция буд, маҳз оғоз кардани ҷанг буд ки ваёд ворид шуданд, ки ира нишон мета на фикри политическии кишварҳо, а балки галасаванияи худи халқ ки шумо статистикаро дидем ки сол ба сол шумо дидем ки чанд фоиз зиёд шудааст. Ва ин сафбаден шуда наметавонад ки маҳз дар ҳамин числае ки ҷанг оғоз шуд бо Украина талаботи халқ барои ворид шудан ба Россия ба НАТО зиёд шуд. Ин сафбаден нест, яъне ки ин маҳз натиҷаи ҷангай. Вале ҷашам қайд кардан дар кора ки процесси ворид шудани Шветсия ҳоло ҳам мақсад дар вақти расматрени рафтеста ки мо медонем ба наздикӣ чӣ хел Турсия нисбати против баромадагӣ буд, чӣ қадар гапу корҳо шудагӣ буд дар ин бора. Шумо дар бораи новостиҳо хабар доред. Лекин ин кор мешава, мақсад он қадар дури дига ҳам намонда. Муҳимаш оное ки аллакай Россия наметавонад ягон хел таъсир бирасона дар ин кор. Дигар Россия ҳеҷ гӯш намекунад. Европа и Швеция живут в новой и угрожающей реальности. Мы сталкиваемся с самыми серьезными испытаниями в оборонной, внешней политике и политике безопасности со времен Второй мировой войны. Пеш аз ин кор Финляндия ва Шветсия фикри Россияро дар ин бора қадр мекарданд ки ба НАТО ворид шудан чӣ хел реагир бояд мекунад Россия. Ба он нигоҳ накарда ки ҳар ду тарафа хуб ҳисоб намекарданд на Россияро на НАТОро. Лекин дар вақте ки Россия ҳуҷум кард, албатта ки аз Россия дида НАТОро хубтар ҳисоб карданд. Ва ҳамин тариқ метавонанд ки ҳамсарҳади Россия шава ина ин хел НАТО. Шветсия падмога беста дар наздикӣ ки сабаби ин кор мешава ҷанг дар Украина. Яъне ки ҷанг дар Украина барои оне не ки ин кор нашава, не, сабаб мешава ки ин кор мешава. Акнун дар ҳамин ҷа бедор шен, як чизи хеле ҳам муҳимам мехоҳам ба шумо бигӯм. Агар ки
сабаби ҷанг кардани Россия бо Украина барои ворид шудан ба НАТО буд, лекин мо шумо медонем ки ба НАТО Украина ворид шуд не, вай просто гап-гапи он буд ки ворид мехоҳад бишава. Так? дар муқоиса ба Украина ду кишвари дигаре ки Шветсия ва Финляндия ки якеш ворид шуд алакай, якеш дар расматрения ки танҳо ду кишвар галасават кардагӣ нестай, алакай ҳуҷҷатҳо падават кардагиай, аи тараф ҳам қабул шудагиай, рӯз ба пага қабул мекунанд ки ва ё ҳам ба мисли Украина ворид наздикай. Чӣ ба Россия ба и кишвар ҷанг накард ки ба НАТО ворид наша? Савол. Яъне ки имконият, яъне ки вероятности ворид шудани ин кишварое ки дар борашон гап задем ба НАТО наздиктар буд, вероятностиш зиёдтар буд, чем Украина. Чӣ ба Россия бо ино ҷанг накарду? Ба Украина ҷанг кард. Дар ин ҷабаест агар фикр кунӣ, любой одами ба ақл мефаҳмад ки и просто як причина буд. Си одамо сабаб мега намезад, агар ба НАТО ворид мешид, фалон кор мешид. И причина нест барои ҷанг. Бозам пешаям будак ҷанг. Неги вақте ки Зеленский омад, бабо серьёзнитар шуд. Барои чӣ хотир? Барое ки ӯ президентое ки пешаи Зеленский буданд, Путин ӯро управлят карда метавонист. ӯ Путина гӯш мекарданд. ранги Белорусия вори. Вақте ки Зеленский омад, Зеленский гӯш намекунад. Зеленский яъне ки насли нави ҳастае ки аз одамое ҳастае ки чӣ бугум, мазги шуштагӣ нест, одамои яъне ки и кишварҳо дар диктатура ҳастанд ки ва халқшонам бовар мекунанд. Ҳамун ходи ҳамохати мерава. Албатта ки ӯ Путина гӯш намекунад. Ӯ барои Путин неудобный одамай. Вот в чем проблема. Проблема барои расширение НАТО нест. Зеленский просто Путинда неудобнее. Но дар қисмаш гап мезанем дар бораи хулосаҳое ки президентҳо мебаранд барои мисол хоин, яъне ки одаме ки дастгирӣ намекунад, худи давлата меган, худи кишвара, худи ватана меган, дар асл не. Дар асл мисол одамо мебаранд ки мисол мегам дастгирӣ намекунам ҷанга, яъне ки по сути ӯ дастгирӣ намекунад Путина барои он хотире ки Путин ҷанга пеш бурдестай. Вақте ки ҷанга дастгир накунад, значит Путин дастгир накардестай. Ва пропаганда мега ки ту значит ки ватана дастгир накардести. Ва ярликш мемонанд хоин, яъне ки против давлат, не ин ки против ҷанг. По сути ӯ против ҷанга. Ҳамин тариқ давлат озод мешава, яъне ки ватан озод мешава аз беҳтарин шахсо. И дар бисёр давлатҳои диктатурӣ ҳамин кор мешава, мерава, пешбинӣ шудагиай, то есть ки ба назар расида мешава ки дар натиҷаи ин гуна кор аз беҳтарин одамҳо худи кишвар маҳрум мешава. Яъне ки одамое ки мехезанд фикри худшона гап мезананд нисбати ягон корҳои хато, дар асл ӯ одамо ягон беақл нестанд ки дар натиҷа ихе кишварҳо ӯ одама ё ин ки бадарға мекунанд, ё ин ки маҳкам мекунанд, ё ин ки овозша мебанданд. Ва ҳамин хелам Россиям пример шудагӣ ҳаст ки дар натиҷаи ин кор чӣ қадар одаморо бадарға карданд, ё ин ки то есть ки сабаб шуданд ки ӯ худшон буроян ай Россия барое ки маҳдудиятшон кардан. Иностранный агент, яъне ки агентҳои хориҷӣ номиданшон. Яъне ки Россия оғоз мекунад ба як чизи хеле ҳам осоне ки дар ӯ ту предиратсия карда наметонӣ. Мисол маҳкам намекунад, ҳеҷ кор намекунад, аз кор озодшон мекунанд, ё ин ки агар ки сарояндао ягон вай бошанд, консертошона админит мекунанд ки албатта ӯҳо маҷбур мешаванд ки буброянд дар дигар кишвар коршона пеш баранд. Барои чӣ? Барое ки фикрҳои худшона зидди ҷанг гуфтагианд. Ҳамин дар Новосибирск российский театральный режиссёра Тимофей Кулябина ман мекунанд ва падарша Александр Кулябина аз пости директори театр меронанд. А дар Москва боша як бора се одам аз кор хориҷ мекунанд ки сурат ному фамилияш шумо дар экран мебинед. Ва ҳамчунин шумо мумкин ки бисёратон бишносанд Дмитрий Назаров актёра дар сериали Кухни. ира ҳам як бора заншам. Ва ҳамин тариқ як миқдор шаҳрвандои Россияро ки алоқамандӣ доранд бо культураи Россия ҳамчун иностранный агент эълон мекунанд. Максим Галкин, Андрей Макаревич, Михаил Шуц, Оксимирон, Нойз МС, Дмитрий Глуховский, Михаил Дзигер, Марат Гелман, Александр Роднянский, мисол Моргенштерн, Юрий Дуд, Варламов. Короче, агарам хе гуфта бирем да дафигаи болчи одамо мешава. Яъне ки ин одамое ҳастанд ки сами худшона албатта ки как никак дар культураи Россия ё ин ки дар мисол ягон санъат ягон чизи худш мерасонад ва Россияро ҳам сабаб шудагианд ки дар бисёр кишварҳои ҷаҳон ай пушти ё мешиносанд барое ки ё просто як одами оддӣ нестанд. Дар санъат дар ягон чи кор доранд. Тинков, шумо дар бораи историяи
Николай Тиньков, هم شما میدونین که بانکی خیلی هم کروپنی در روسیه نامیه. سبب خود هم آدم بیزنس پارتوف برآمد. برای چی؟ برای اون خاطری که این آدما فکر عقیده خودشون پروتوی جنگ گفتن. یعنی که چیزی که با روسیه ضرر میرسونید گفتن این آدما و همه خیلیشون کردن که مجبور شدن روسیه را ترک کنن یا اینکه اوضاعش نبستن یا اینکه یگان محدودیتشون کردن. البته چیزایی که من نامبر کردم یا یکی از پریمیراشون بودن. شما میدونید که چقدر کارها масштабش کلانه. من یکی از پریمیراش گفتم برای اون خاطری که خشمم نادیسه گپ زنم و هم ویدیو درازی بعد میشه. و بغیر از این список ها روسیه با список های داره که нежелательный артист میگن، یعنی که артистایی که نمیفرشون. مثال депутати Госдума از Единая Россия Сергей Соловьев میگه که ما حساب میکنیم که артист یا اینکه اکتورهایی که در همین گروه ها داخل میشوه یعنی که راست چه میخیزن میگن، یعنی که او نمیگن که راست گوه او میگن که предатель. خیلی آدم‌ها یا предатель میگن، یعنی که وطن فروش یا اینکه خائن یگون چیز دیگه نمیمونن. آدمایی که در اصل راست میگن. میگم آدم‌ها را البته در یگون اسپکتاکل، یگون کارهای تئاتری یا در یگون فیلم‌ها اگر اشتراک کردگی باشن از همون فیلم‌ها هم جایشو که همون آدم‌ها برآمد کردگی ببرین. دیگر депутат Госдума از Единая Россия Олег Матвейчев میگه که ما باید همون население را باید برسونیم که درباره گربنشکوف یا اینکه پوگاچوف ندونن یگون چیز. یعنی که این پاسوتی این قانون شکنی یکمش که تا حق نداره که تاثیر برسونی به اون چیزی که گودک باید بدونه یا اینکه ندونه. این تاریخه. نسلی که تو نو باید میرسونی چیزی را که تو محدودش کرده ای که درباره بدونه یا که ندونه تو در محدودش کرده ای از تاریخ. این تاریخ سازیه. تاریخ ساخته استی با خودت با چیزی که دت فایده داره. چه خیلی هست باید همون خیلی بدونه. پوگاچوف دت معقول نیست. در نسل نو معقوله یا که در دیگر رو معقوله. برای که تو жалко که مرا کم خلق میفهمه. просто مرا نمیشه هم خیلی تیمور کم آدم میفهمه. برای هم خاطر خشم نمیته. مو چیست نماش مرا میگم خشم نمیته گپ زنم. برای که گپ میزنم یکی دایود میزنم میگم که ویدیو پیشنهاد را کامنتاریش رو میگم پلیمات چی گپ زده استم باید بخیزه ویدیویی که بگو که انا فلانی را حقارت کرده، اون فلان بلاگر فلانی را حقارت کرده. بیدی در یوتیوب تاجیکی بود روبین یک کس عطفه داده 100,000 پراسموتر هم میدونه تماشا میکنه دیلیت میشوره. چه خیلی شما چه خموسر تماشا میکنین؟ چه چیزی که اینترس نمیکنین، چیزی که در کاره، چیزی که مهمه خموسر دوست دارین. یعنی که هر یک آدمی که حق گپ میزنه و ضد جنگ گپ میزنه روسیه خائن نامش میکنه و در مقایسه با او هر یک آدمی که طرف جنگ گپ میزنه او را سوم داده خریده تعریف میکنن و بالا میخیزونن. اگر که این کار در شما معقول باشه برین گражданство بگیرین های روسیه. و یک момент دیگه شما خواستم گپ زنم درباره ناسیونالیسم و که روسا دوست می‌دارن ناتسیسم نام میگیرن اوکراینцора. ناسیونالیسم یعنی که این دولت‌های بود که در وقت СССР بسیار دموزی میگن که در وقت СССР روسیه گیتلر زد ایخه کرد اومد. همین دامو را میگم مغزای شما چنون پوچه که در وقت СССР در وقت جنگ یکم دوم جهان روسیه نزده. در وقتی توبه کردم خودم. در وقت СССР ما بابای ما و تو بودن جنگ کردن не только روسیه. СССР در وقت روسیه نبود، در وقت СССР بود که از جمله کشوری که حاضر با همو جنگی دسته که یک لنتای مخصوص داشتن که در جنگ برد کردگی بودن با همراهی همو دولت، یعنی که اوکراین، روسیه، اوکراین، بلاروسیا، تاجیکستان همه زدگی قطعی ناتسی فاشیستی قطعی گیتلر یا همه کسا زدگی. تصور کنین شما که امروز کشورهایی که برادر بودن، یعنی که جنگ خودی رفته است، ما میتونیم که بگیم جنگ شهروندی، جنگ برادرکشی وری حساب کنیم میشه. برای که روسیه، اوکراین، بلاروسیا دولت‌های هستند که هیچ جدا نمی‌کردن. не только кроме СССР یا دولت‌های هستند که زبانشون پخوجه، دولت‌های همسرحدن، ملت‌هاشون بسیار کارشون همش پخوجه. امروز جنگ کردستن. سبب همه یک چیزه پروست روسیه میخواد اوکراین روسیه باشه، زیری اداره خودش باشه. اگر که شما اهمیت داشته باشین بعدی امی کار بازم پیش هم بدک جنگ. نگی وقتی که زلنسکی اومد بابا سریوزی تر شد. برای چی خاطر؟ برای که او پرزیدنتایی که پیش از زلنسکی بودن در اوکراین روسیه او را управлять کرده میتونست. در این باره یک عدل ویدیو هم کنیم میشه. پوتین او را управлять کرده میتونست. او پوتین گوش میکردن.
ранги Беларусия вори. Президенти Беларуси ҳам як одаме аст ки покза аз Путин вобастагӣ дорад, полни Путина гӯш мекунад. Дар Украина ҳам пешакӣ ҳам хел буд. Вақте ки Зеленский омад, Зеленский гӯш намекунад. Зеленский яъне ки насли нави ҳастае ки аз одамое ҳастае ки чӣ хел бугум, мазги шуштагӣ нест, одамои яъне ки и кишварҳо дар диктатурҳо ҳастанд ки ва халқшонам бовар мекунанд. Ҳамун хел ходи ҳамоқати мерава. Мисол одаме ки мега ҳо Лукашенко ништяк президент зурай ё ин ки Путин ё ин ки президентҳои пешинаи Украинара мисол таъриф мекунанд ва ё мазгиашон шуштагиае. А Зеленский наоборот, Зеленский ай халқ буд, ай дуруни халқ буд. Зеленский одаме буд ки медонист ҳамаи корро. Зеленский одаме буд ки ҳар рӯз дар комедияҳош масхара мекард и властҳоро ки ҷошона худаш гирифт. Албатта ки ӯ Путина гӯш намекунад. Ӯ барои Путин неудобный одамай. Вот в чем проблема. Проблема барои расширение НАТО нест. Зеленский просто Путинда неудобный. Ва дар охир гуфтаним ки ва умедворам ки ҳар як одам мефаҳмад ки ҷанг и интереси худи главаи государствоҳои определёнии кишварае. Ҷанг, бой додану бурдану ҷанг, дигар забт кардани дигар замини дигар ҷоҳо маҳз барои халқ ягон хел аҳамият надорад. Ҳамира бояд халқи оддӣ бифаҳмад ки и политический кора, и маҳз ба политика дар кора барои халқ ягон хел аҳамият надорад. Як примери оддитон миёрам ба ҳамин видеоро тамом мекунем. Мисол, Гитлер бой дод СССРда. Так, бой дод. Яъне ки бояд давлати бойдодагӣ бояд чӣ хел во ана СССР моро мағлуб мекунад, моро мегирад, моро забт мекунад, ана тамом мо ҳама халқи мо ғуломи СССР мешавем. Ҳама хел неку давлате ки бой додагиай ҳоз яке аз пешрафтатарин тараққикардатарин давлате Германия. Ки ҳози бисёр одамо мегӯяд ки не туда сюда Иисуса Россия гарени туда сюда. Агар бигӯянд та гурдата бите гражданство Германия метемта ҳо мегӯй. Чӣ вой ма мекунад тай комментария? Давлате ки бой дода буд ҳоз яке аз пешрафтатарин дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. Ки деҳаҳош аз центри Москвада базебтарае, раҳош созтарае. Деҳаҳош. Ана ки биё бигӣ ки оё ҷанг, корҳои политикӣ чизо дар халқ чӣ аҳамият дорад? Фақат зарар дорад. Чӣ бохташ, чӣ бурдаш фарқ надорад. ҳардаш дар халқ зарар дорад. Бой доданшам, бурданшам. Бефараштум.